бовар кунен ку шокай ҳамин нарх. медонен чанд сум? ин ҳами палтоо 450-500 сомона палтои ғавси хушрӯвай мехошам. бидон чихе фасонакай акция рафтаистай 150 сомона 150 сомон палтора хушрӯгиша бинен охи духтаро драповиёи фасонои оригиналай чантаи расветкай бо 150 сомон ҳамаги дидена духтаро мехдоруш ҳастай бемехш ҳастай мехш снимаючиш ҳастай мақсад тамоми намудуш ҳастай ицведози модаштай ку имсол духтаро пад намезанан ба фикрам ина яднатониё пад намезанан духтаро 150 сомонӣ доставка доран ман рақамашонам мемонам хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен биёен бозори меҳргон бозори болояй тамошобино сеюм қатор 89 контейнер 89 магазин да ина тамошобино диден хачхе хушрӯвай ҳамаги 150 сомон ҳози ман шумо да қисми болошан як буракак нишон тиям инами бургундира гуфтум ками цвет модая диден ҳам аднатон нишастай ҳам анаи намудуш ҳастай мана марҳамат қисми болора бинен ҳамино ҳамаш 150 сомони ай палтои хушрӯ аднатониш гулдоруш мехдоруш бемехш ана куртко боша тамоми намудуш 99 сомон ай бовар мекунен успет кунен биёен тамом нашда харидорӣ кунен бовар кунен ку духтарако ягон ҷода инам хеле нархо нестай борое ки 250 сомонаи курткои фасони бори гуанжоу медонен чанд сум шидага ина ином қабо сабука ки хушрӯан 99 сомон шидага тамошобино беҳтарин нарх ира бинен 99 сомоне аз размерои майда то размерои калона доранд бо биёен аз наздик хитон бинен моделако бисёрай мана нигоҳ кунед чихе бисёранд дароз калта кадомеша мегирен 99 сомонай ҳамаги инаи фасонора бинен чихе необычни хушрӯан 99 сомон ишам духтарако бозори меҳргонай иҷа тамошобино интихоб кунед доставкатон мекунанд агар ки хитон омадан натонистен леки омаданӣ бошен биёен шумо як боракак интихобшона бинен ҳамха бисёра интихобшон ҳамха хушрӯа интихобшон ина калта дароз кадомеша мегирен ҳамаги 99 сомонай бозори меҳргон бозори боло сеюм қатор тамошобино 89 магазин манам арамат چی خیلی گفتم هر یک تایره نشان داده نمیشه و افسوس وقت داشته باشن اومده از نزدیک بینن بهتر میشه و من این مدل کار بینن خود چی خیلی نیابوچنی کورتکای نیابوچنی خوشو بسیار دارن دخترها من وقت در کاری که بیایم پوشن بینن خریداری کنن همگی 99 سومون درست پس میکنن دیگه نمیوین این نرخ این همی قدر بروکای جنسی فاسون دیدستن دخترکا همش بروکای دختریه ایجاد میدونن بوی فرنچ هم هسته بروکای اوسکیش هم هسته کلوش هم هسته همینجا تمام این نمودی بروکای خشرو 50 سومون شدگی روانش هم هست ویشیفکاش هم هست مقصد همه همینا 50 سومونی هم بروکای قیمتی بودن حاضر همش 50 سومون شدگی یک چند مدل نشون میتین اینا ببینن از دو قطار پالنی الان خیلی بروکای جنسی فاسونای اینا همه دخترکا 50 سومون размеротон ҳастай ба ҳазур ина биёен бозори меҳргон айҷа тамошобино бозори боло ба ҳазур биёен бинен харидорӣ кунен бозори боло тамошобино сеюм қатор 89 дукон мана тамоми намуди нами буркакои хушрӯ рванкаш ҳам астинаи бойфрендои фасон ҳам астай хулас нархошон 50 сомонои бори гуанҷу бори дигар такрор мекунам барои доставка метавонен катихчонам суҳбат шавен агар хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен беҳтар ки биёен аз наздик хитон бинен ягонташ ҷинсои простой нестай ҳамаш намехе ҷинсои ғавсака ки хушрӯай ина клёш мепурсанд диден модели клёшиш чихе хушрӯай хулоса 50 сомони успет кунен ки тамом мешавад духтаро 50 сомон медонен чӣ тон ёфтам духтарако туничкои турецки анамхе дарозаки хушрӯвак ёфтам шута мепушен ғавсакакай баъд сабукай нархш бошад акция шуда 140 сомон марамат ира хеле платья барина мепушан туничка барина мепушан ҳоз маш мода дига моделошам нишон метим як боракак биненда мана вирсачи астай ин хеле моделако бисёрай мақсад касе дар корай платья барин сапаги катиам мепушан брук катиам мепушан мақсад духтараконам хеле дароз мепурсиден инам ҳама намуча ёфтум 140 сомонай хушрӯ фасон без размер калоншам астай размера я стандартан лекин хеле баъзеош нигоҳ кунем баъзе моделош размерои калондаям мешаванд тамошобино медонен ки ҷояҷа бозори меҳргон бозори боло медонен сеюм қатор марамат сеюм қатор 89 дукон биёен инамҷа ҳама чизошон арзон будай бо доставка доран агар хоҳен агар омада натонен ку бинависен шона доставкатон кунанд
ака ами навори мара то охира тамошо кунен духтаро нигоҳ кунен аксаш дай чӣ хеле хушруван 99 сомон бовар мекунен 99 сомон кожачаву костюмчои фасон барои фарзандои мову шумо диден чӣ хеле хушрувай барои студентоям хушрувай барои духтаракоям бинен чӣ хеле беҳтарин моделакоя иҷа размери калони хеле балишмеркашам ҳастай марамат каседа дар корай духтарако ира бисёр молодёж мепӯша каседа дар корай метавонед ина бомберои кожани бовар кунед духтарчам да гирифтагим аз кожани бомберку ҳичи намешава ҳамхо хушрувай 99 сомон ман ай размерои калонам астай ина моделора бинен стилои оверсайз размерои калон мегиран ку бисёриё кожани бинен чӣ хушру бо тиграй плюс и тигро мода дайко марамат 99 сомони доставка доранд тамошо бино хеле боракои необычный дар кортон бошаку курткашай кожинкашай пальтошай мақсад инами бозори мергон биёен борошуна акция кардагиан ҳамҷа чӣ намуд курткая мебинед 99 сомонай бовар мекунед курткои фасони хушру калтошам аст дарозошам аст ҳамаш 99 сомонӣ шидагиай бозори меҳргон бозори боло сеюм қатор марамат 89 дукон марамат биёен доставка ҳастай ина духтаро медонам ки интизори акция буден марҳамат бозори меҳргон омадагиём бозори болош ина нигоҳ кунен ҳама намуди инами курткои фасони хушру палто омадагиай туничко двойко хулас ҳама чи омадагиай духтаро бори гуанҷоу бори сифати беҳтарин дошта марамат ана двойкошон бо туркияй тамошо бино метавонен биёен харидорӣ кунен бурукои ҷинса бинен чихо бисёрой 50 сомонай бовар мекунен ҳамаш бори гуанҷо оригиналояй суроға бозори меҳргон бозори боло сеюм қаторена сеюм қатор 89 мена 89 контейнер мана рақамашонам мемонам инами 89 магазин биёен аз наздик бинен борошона харидорӣ кунен духтаро доставка доранд рақамашонам мемонам духтаро чизе ки нафаҳмиден ё суроға ё доставка ё ки оптови агар дар кор шид марамат хучонда занг занед кати хучон ҳам суҳбат шавен